гулназар келдӣ муаллифи суруди миллӣ ва аз шоирони шинохтаи тоҷикистон дар 75 солагӣ даргузашт. ӯ бо гумони гирифторӣ ба бемории коронавируси нав дар шифохона бистарӣ буд. рӯзҳои ахир зери дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ қарор дошт. ҷасади шоирро тавассути мошини ёрии таъҷилӣ оварданд. шоире гузашт ки бо садо додани шеъраш тамоми мардуми мо аз ҷо мехест, ба ҳамдил мешуд, ҳамовоз мешуд ва ба ояндаи ватан бештар бовар мекард. маросими видо бо гулназар келдӣ шоми панҷшанбе дар назди бинои иттиҳоди адибон ва сипас намози ҷанозааш дар оромгоҳи лучо баргузор шуд. ту ҳастӣ дар ду олам ногузираш, ба фазлат даст гир ай дастгираш. танашро خوابی خوش ده بر سلامت، دلش بیدار گردان تا قیامت. дар маросими ҷанозаи шоир дӯстону наздикон, мухлисони ӯ ва намояндагони ҳукумати кишвар ширкат доштанд. ҳампешагон аз Гулназар Келдӣ ба унвони шоири тавоно ёд меоранд ва вижагии истеъдоди ӯро дар ҳама жанр шеър гуфтанаш унвон мекунанд ва пешниҳод доранд иншоот мавзеъ китобхона ва ё кӯчае ба номи ӯ гузошта шавад. ҳатман албатта баъди даргузашти инчунин шахсияти дурахшон як комиссионе ташкил мешавад. он комиссион пешниҳодҳои худро мекунад ки масалан хуб ҳатман дар душанбе дар пойтахти тоҷикистон хуб ягон иншоот, ягон мавзеъ, ягон намедонам китобхона ё ин ки иншооти фарҳангиро ба номаш мегузоранд, кӯча мегузоранд. вақтҳои охир шеърҳои бисёр мухтасари масалан аз 2 байт аз 3 байт иборат менавистанд ва ин чизҳо дар ҳамин ҳафтавори адабиёт ва санъат чоп шуда буд, ба ҳамин наздикӣ ҳам чоп шуда буд. бинобар ҳамин бисёр ҳам ба мухтасаргӯӣ гузашта буданд ва ин чизҳо бо сол мебиёяд, чунки ҳикмат бояд вақте ки мухтасар мегӯӣ ё ки як манзараро ҳамчунон мухтасар тасвир бояд кард ки дар хотир ҷовидона монад. 2 моҳ пеш аз ин як либретаи хеле бузург аз тарафи устод Гулназар пешниҳод шуд. ин бо унвони достони нур ки мо ҳамроҳ таи 3 моҳ шабу рӯз кор кардем ва ин асарро чоп карда дар дили ниятҳо буд ки мо ин асарро ҳамроҳ дар театри академияи опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ ба саҳна мегузорем. аммо афсӯс, афсӯс, афсӯс. Гулназар Келдӣ соли 1945 дар деҳаи Дардари ноҳияи Айнӣ ба дунё омадааст. нахустин маҷмӯаи шеърҳои ӯ бо номи расми Сарбозӣ дар соли 1969 чоп шудааст. аз соли 1973 ба узвияти иттифоқи нависандагони СССР пазируфта мешавад. аз соли 2005 то 2010 вакили маҷлиси намояндагон буд. солҳои охир аз фаъолиятҳои сиёсӣ канор рафт ва ба корҳои эҷодӣ машғул буд. муаллифи суруди миллии Тоҷикистон аст.